раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, роҳбари дафтари медиа ва маркетинги Федератсияи байналмилалии ҷудо Влад Маринеску ва масъули департаменти бехатарии созмони мазкур Виктор Флорескуро ба ҳузур пазируфт. Дар мулоқот масъалаҳои марбут ба рушди варзиш дар Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар бинои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд мулоқоти раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода бо ноиби президенти Федератсияи байналмилалии дзюдо Виктор Флореску ва президенти Эрспортс Влад Маринеску баргузор гардид. Ёдовар мешавем ки меҳмононро муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Назаров ва директори телевизиони варзиш Парвиз Нуриён ҳамроҳӣ менамуданд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳайати меҳмононро ба сарзамини Суғд хайрамақдам гуфта аз рушди варзиш дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ёдовар шуд. Таъкид гардид ки бо ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон варзиш рушду нумӯ ёфта барои машқу тамрин ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа заминаҳои мусоид фароҳам гардидааст. Вобаста ба бунёди иншоотҳои варзишӣ дар вилояти Суғд ба меҳмонон маълумот дода шуд. Қайд гардид ки танҳо дар 9 моҳи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бештар аз 300 иншоотҳои соҳа аз ҷумла толорҳои хурду бузург ва майдону майдончаҳои варзишӣ сохта мавриди истифода қарор гирифтанд. роҳбари вилоят бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳи хосаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ба рушди футбол изҳор дошт ки дар натиҷаи ин ғамхориҳо дӯстдорони футбол дар вилоят зиёд гардида, футболбозони шаҳру ноҳияҳои вилоят дар мусобиқаҳои минтақавӣ иштироку ҳунарнамоӣ мекунанд. Дар мулоқот ҷонибҳо оид ба рушди дзюдо ва дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намудани мусобиқаи байналмилалӣ оид ба зюдо изҳори назар намуданд. ноиби президенти Федератсияи байналмилалии зюдо Виктор Флореску ва президенти Эрспортс Влад Маринеску аз пазироӣ ва меҳмоннавозӣ изҳори хушҳолӣ намуда қайд карданд ки дар Тоҷикистон ба рушди варзиш аз ҷониби давлату ҳукумат таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. меҳмонон аз дастоварди дзюдочиёни тоҷик дар мусобиқаҳои минтақавӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ ёдоварӣ намуда изҳори боварӣ карданд ки дар оянда низ сафи дӯстдорони ин намуди варзиш дар Тоҷикистон боз ҳам бештар мегардад. дар мулоқот ҳамзамон дигар масъалаҳои марбут ба варзиш мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. ҳамчун нишони эҳтиром меҳмонон бо тӯҳфаҳои хотиравии раиси вилояти Суғд либосҳои миллии тоҷикӣ қадрдонӣ карда шуданд. аз ҷониби ноиби президенти байналмилалии дзюдо ба раиси вилояти Суғд тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карда шуд. ман ба давлати кӯҳсори шумо Тоҷикистон бори аввал аз ташриф меорам ва имкони ҳаловат бурдан аз ин кишварро пайдо кардам. шоҳиди он гардам ки воқеан мардуми тоҷик варзишро дӯст медоранд ва хеле тавоно ҳам ҳастанд. Тоҷикистон бо манзараҳои зебову дилфиреб ва меҳмоннавозиаш кишвари беиштосо будааст. баргузори ин гуна мусобиқаҳо дар Тоҷикистон аз он дарак медиҳад ки кишвари шумо воқеан давлати рушд карда мебошад ва мо кӯшиш мекунем дар оянда низ ҳамкории судманд бо шумо дошта бошем. Сейчас дзюдо в Таджикистане очень пошло большими шагами вверх. Сейчас даже вот призер Гран-при, 5-е место на чемпионате мира. Ребята очень хорошо себя показывают на международном уровне. Я думаю, что с Божьей помощью на Олимпиаде должна быть медаль. Дзюдо – это больше философия. Он когда был основан нашим Джигараканом, нашим предводителем, он основал это как философия. Это воспитывает... Не каждый человек может быть чемпионом на татами, но если он пройдет этот путь дзюдо, он будет чемпионом в жизни, однозначно.